дарё, дарё. кош ҳаёти мо низ мисли ту софу беғубор мерафт. вале мутаассифона ҳаёт тамоман дигар аст. он чизе ки дар дилам ҳаст, танҳо ба туву худованди бузург гуфта метавонам. ба умеде ки тамоми ғамҳоямро бо худ бубарӣ. дар ин ҳаётам ғайр аз худованди меҳрубон ва бародари беморам дигар касе надорам. ягона орзуе ки дорам ин солим шудани ӯст. 2 моҳ аст ки аз паси маблағи табобати ӯ мебошам. инак ҳозир низ бо дили умедвор ба ҷустуҷӯ меравам. бо чӣ кам будӣ? ту ҳамин аз пулгӯият намондӣ да? пул аз куҷо ёбам? Кор набошад, аз куҷо пул ёбам? ту мебарои меравӣ? алло ҳисабил монӣ. пул аз куҷо ёбам? ҳар рӯз пул. сабил. афросиёб, салому алайкум. ва алайкум ассалом. нағзи тинҷи хубӣ? ин хел шитоб дорӣ, куҷо рафтӣ? ба деҳаи ҳамсоя. Чӣ гап буд, тинҷи буд? бародар, ҳаёт хеле мушкил будааст. Чӣ гап шуд бо? як шахси наздикам аҳол дар беморхона. инак 3 моҳ шуд пул ҷамъ мекунам. хеле касалии сахт будааст. мефаҳмам ман туро, бародар, мефаҳмам. 1-2 хешованд доштем дар деҳаи ҳамсоя. гуфтам як бор равам, кани ягон каси кӯмак мерасонад ё не. чанд қадар маблағ талаб кардан духтурон? барои табобат дар хориҷа 60,000 лозим будааст. ман бошам алҳол танҳо 40,000 ҷамъ намудам. 40,000? як қариб 20,000 дигар. ростӣ бахшиш албаттаю, аммо агар имконият мешуд ҳамон қарздорие ки аз ман гирифта будед бармегардондед. қарз? ростига фаромӯш кардем ки ман аз шумо қарз дорам. чанд рӯз пас бармегардӣ аз он тараф? 1-2 рӯз ҳастам. баъд аз 2 рӯз бармегардам. хуб, тамом, ин ягон ҷои ваи надорад. ман пас аз 2 рӯз маблағи туя меои ба рақамои намедонӣ охи? меои занг мезанӣ, ман ҳатман маблағи туя бармегардам. ин ягон ҷои чӣ надорад. хай вақти туя ман намегирам, паноҳат бар худо, аз паи корат шав. пас аз 2 рӯз занг зан ҳатман. хуб? албатта майл. майлаш. дар амони худо. занг зан, фаромӯш накун. қарз мегӯе? додар, ҷудо ҳам содда инсон будӣ. кош ту медонистӣ ки ман ҳозир 1 дирам ҳам маблағ надорам. аз як ҷониб арӯзшаванда ҳар рӯз занг мезанад, маблағ. ман қарзи туро аз куҷоам дода метавонам? гуфтагӣ бар ин. гуфт 40,000 сомонӣ ҷамъ кардам. агар ман ҳамон маблағро гирам, рост 2 рӯз намешавам. гуфт агар ман ҳамон маблағро ба даст орам, ҳам мушкилотам ҳал мешавад, ҳам дигар ин арӯзшавандаам сарро вайрон намекунад. афросиёб, дигар илоҷ надорам. 2 рӯз намешавад. хуб, аз паи ҳамин кор шудан дар кор.
алло ҷонакам ҳама пул чӣ қадар лозим ба ту ҳа ёфтам барои ту аз таги замин ҳам бошад маблағ меёбам албатта ман меоям нафаҳмидам не ҳар ҷое ки хоҳӣ ман туро ҳамон ҷо мебарам пул ҳаст ман пул дорам барои ту ман ҳеҷ чизро дарк намедорам майлаш ҷонакам боз ман зангат мезанам хуб майлаш алло салом ҳама ҳозир омада истодам ҳозир худаш расида мебиём баъд аз 15 дақиқа ман пеши ту мешавам ҷонакам ҳамаш дар дасти худамон ту камтаре ки дигар сабр кун ҳамаш дар дасти худамон вақто ки ту маблағи бечораеро аз худ намудӣ ту фикр кардӣ танҳо ту медониву халос вале ту хато кардӣ худованди бузургвор ҳар як қадами мову шуморо ҳар як нафаси мову шуморо назора дорад ва барои ҳар гуноҳи мо имрӯз ё фардо посух медиҳад дӯстони гиромӣ чӣ гуне ки дидед ин бародар ҳатто лаҳзае фурсат пайдо накард то тавба бикунад аз ин рӯ дӯстони гиромӣ лаҳзаҳое ки доред ғанимат бишморед чунки ҳар лаҳза барои мову шумо метавонад охирин лаҳза бошад